ҷавонон ояндаи давлату миллат ва қувваи пешбарандаи ҷомеа ва захираи стратегии давлату ҳукумати мамлакат ба шумор мераванд. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади дастгирӣ ва ҳавасманд гардондани ҷавонони лоиқатманду соҳиби маърифат ва ватандӯсту хештаншинос, яъне насли ояндасози миллат ва давлат, таи солҳои соҳибистиқлолӣ тамоми шароит ва имкониятҳои заруриро фароҳам овардааст. аз солҳои 2011 то имрӯз дар кишвар беш аз 3000 иншооти варзишӣ сохта шудааст, ки ин натиҷаи таваҷҷӯҳ ва ғамхӯрии давлату ҳукумат пеш аз ҳама ба наврасону ҷавонон мебошад. мақсад аз оммавигардонии варзиш ин тарғиби тарзи ҳаёти солим, тарбияи насли наврасу ҷавон дар рӯҳаи меҳанпарастӣ бо ақлу ҷисми солим мебошад. баргузории мусобиқаҳои сатҳи вилоятиву ҷумҳуриявӣ имконият медиҳад, ки варзишгарони мо бо ҳамсолони худ аз дигар минтақаҳо дӯстӣ пайдо карда, маҳорати варзишии худро сайқал дода тавонанд дар мусобиқаҳои варзишии сатҳи ҷаҳонӣ ба майдони муҳориба баромада парчамбардор бошанд. каратедо ҷудокан яке аз бахшҳои карате мебошад, ки таи солҳои охир дӯстдорони ин намуди варзиш рӯз аз рӯз меафзояд. айни замон дар вилоят ба ин ва дигар намуди варзиш ҳамаи шароитҳо муҳайё карда шудааст ва шумораи умумии варзишгарони бахши каратедо ҷудокан беш аз 500 нафарро ташкил медиҳад, ки дар ҳама шаҳру ноҳияҳо тамрин мекунанд. шуруъ аз соли 2016 дар беш аз 50 мусобиқаҳои хориҷи кишвар иштирок намуда натиҷаи хуб нишон доданд. дар вақти семинар, ки санаи 12 то 24 май дар шаҳри Тошканд баргузор гардид, дар ҳамин вақт дар вилояти намангони ҷумҳурии Ӯзбекистон мусобиқаи байналхалқӣ доир гардид, ки дар ин мусобиқа варзишгарони федератсия иштирок кардан соҳиби медали биринҷӣ шуданд. айни замон дар вилояти Суғд дар баробари баргузории мусобиқаҳои варзишӣ барои дарёфти ҷоми раиси вилояти Суғд мактаби варзишии каратедо ҷудокан аз пайи супурдани имтиҳон барои гирифтани камарбанди ранга мебошанд. дар толори варзишии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 14 ноҳияи Бобоҷон Ғафуров наврасону ҷавонон, ки ба ин намуди варзиш машғуланд, аз шаҳру ноҳияҳо ҷамъ омада ба мураббияҳои ботаҷриба маҳорати худро нишон медиҳанд. ман ғафуро озода аз шаҳрики Зафарабод 4 ماه شد مشق میکنم. امروز به شهر خوجند انتخاب سپری آمدم و نتیجه خوب نشان داده. дар умум 100 нафар дар толор ҷамъ омаданд, ки сину солашон аз 6 то 55 сола мебошад. аз ин шумора барои гирифтани 10 кю 6 нафар, 9 кю 14 нафар, 8 кю 8 нафар, 4 кю 2 нафар ва барои камарбанди зард ва кабуд 4 ва 2 нафар имтиҳон супориданд. ман Ҳасанов Беҳзод, ман тури 4 моҳ аст, ки дар каратедо ҷундокани федератсия машқ карда истодаам. ман дар ин тури 4 моҳ ба ҳар гуна мусобиқаҳо иштирок карда ҷойҳои намоёнро соҳиб шудам. ба гуфти варзишгарон, ҳадаф аз тамрин намудан ба ин намуди варзиш дар он аст, ки солим нигоҳ доштани худ ва ҷисману ақлан қавӣ будан мебошад. طولی یک سال باز در فدراسیون کراتدو جندوکانی جمهوری تاجیکستان مشق و تمرین میکنم. من در بسیار مسابقه های شهری و جمهوری اشتراک کرده جایهای نمایان را اشغال کرده ام. من امروز نیز برای سپردن کمربند رنگت به امتحان آمدم. бештари ин наврасону ҷавонон аллакай дар зиёд чорабиниҳои сатҳи вилоятиву ҷумҳуриявӣ иштирок намуданд. ба гуфти онҳо, баъди ноил гардидан ба натиҷаҳои назаррас тавонистанд бо маҳорати худ ба якчанд давлатҳо сафар намуда парчами кишварро баланд бардоранд. ман дар бисёр мусобиқаҳои шаҳрии вилоятӣ иштирок карда сазовори ҷойҳои намунавӣ гаштам. ба гуфти сармураббӣ, ин бахши варзиш новобаста аз он, ки шогирдонашон дар ин муддат дар зиёд мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок карда сазовори ҷойҳои намунавӣ гаштанд, ин маънои онро надорад, ки ба мақсад расиданд, зеро ҳар як орзуи амалӣ гашта водор месозад, ки дар пеи нақшаҳои дигар бишаванд. дар оянда санаҳои 11-12 мусобиқаи байналхалқӣ дар шаҳри Тошканд баргузор мегардад. аз санаи 10 то санаи 25 июн семинари байналхалқӣ тайёр кардани наврасони ҷавонон ба чемпионати байналхалқӣ Осиё ва ҷаҳон мебошад. санаҳои 28 то 6 июл мусобиқаи байналхалқӣ дар шаҳри Истанбули ҷумҳурии Туркӣ баргузор мегардад. дар ин мусобиқаи бонуфуз варзишгарони мо иштирок карда парчами давлати худро баланд мебардоранд. гузориши Шамси Наврӯзов ва Субҳон Одилҷонов барои Бардом Иттилоъоти имрӯз.